тамошобинони иззатманд салом. Нашри навбатии барномаи криминалии ахбори вазорати корҳои дохилиро аз фаъолияти мақомоти корҳои дохилии кишвар манзури шумо менамоем. бо тамошои барнома ин лаҳза шумо имкон доред аз қасд ва ҳаракатҳои ҷинояткоронаи гумонбарони ҷиноят ки аз ҷониби кормандони милитсия кирдорҳои онҳо ошкор гардидааст маълумот гиред. дар студия бо шумо ман Морухсор Таваллузода. از جانب کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی در ناحیه دوستی در اساس عریضه ساکنان ناحیه مذکور عایدی از جانب شخصان نامعلوم دزدیده شدن چارواهایشان گروه فوری و جستجویی تأسیس داده شده در یک مدتی کوتاه گمانبری این جنایت دستگیر کرده شد. این نفر ابراهیم فریدون سالی تولدش 1995 زاده و استقامت کننده دهه گلاباد ناحیه دوستی می باشد. ضمن پرسش معین کرده شد که او از فرصتی برایش مناسب شبانه با طریق پنهانی از زمین‌های خواجگیداری به نام میرزا بابا واقع در دهه رجب ناحیه دوستی 600 چارواهای کلان ساکنان را دزدیده و فروخته و مبلغ بارای جنایت به دست آورده‌اش را به منفعت شخصی خود صرف نموده است که با این کردارهای جنایتکارانش به شهروندان به مبلغ 58,000 سامانی ضرری کلانی مالی رسانیده است. من شبانه با دوستی دست زدم مالهایی که به دست می‌آوردم و بازارهای ناحیه دوستی برآوردم شبانه آنها رو می‌فروختم. در شعبچه تفتیشاتی شعبه وزارت کارهای داخلی در ناحیه دوستی نسبت ابراهیم فریدون پرونده جنایتی با ماده 244 قسم 3 بندی کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان آغاز گردیده تفتیشات ادامه دارد. ҳамасола дар арафаи соли нави мелодӣ пешгирӣ аз муомилоти ғайриқонунии маводҳои тарфгарӣ яке аз самтҳои асосии фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ қарор мегирад. ҳарчанд қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон хариду фурӯши ғайриқонунии маводҳои пиротехникиро манъ кардааст, мутаассифона қонуншиканиҳо дар ин самт ҷой дорад. оиди мусодираи махсусан калони ин маводи зараровар дар гузориши навбатӣ тамошо кунед. бо фаро расидани соли нави мелодӣ хариду фурӯш ва истифодаи маводҳои тарфгарӣ ки бо садои гӯшхарош оромии шаҳрвандонро халалдор месозад аз ҷониби баъзе аз нафарон ба мушоҳида мерасад. гарчанде мувофиқи қонунгузории кишвар воридот ва мавриди истифода қарор додани маводҳои тарфгарӣ манъ гардида бошад ҳам мутаассифона дар ҷомеа баъзе аз тоҷирону соҳибкороне ҳастанд ки манфиатҳои худро аз талаботҳои қонунҳои амалкунанда боло гирифта ба муомилоти ғайриқонунии он даст мезананд. вобаста ба ин кормандони вазорати корҳои дохилӣ ҷиҳати пешгирии муомилоти ғайриқонунии чунин маводҳои тарканда ки метавонад истифодаи он барои ҷомеа хавф дошта бошад корҳои фаҳмондадиҳию оперативиро ба роҳ монда шахсоне ки ба фурӯш ва истифодаи ин воситаҳои тарфгарӣ даст мезананд дастгир ва ба ҷавобгарӣ ҷалб менамоянд. мавриди зикр аст ки танҳо дар давоми 15 рӯзи моҳи декабри соли ҷорӣ аз ҷониби кормандони милитсия зимни пешбурди як қатор чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ дар миқёси ҷумҳурӣ зиёда аз 1 миллион дона маводҳои пиротехникии гуногун тамғаро аз муомилот боз дошта нафарони гумонбарро дастгир намуданд. аз ҷумла рӯзи гузашта аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи шоҳмансур ҳангоми доир намудани коркардҳои оперативӣ 2 нафар ҷавон бо ҷурми ба муомилот баровардани миқдори махсусан калони маводҳои тарфгарӣ боздошт гардиданд. инҳо Назаров Фирӯз соли таваллудаш 1999 истиқоматкунандаи кӯчаи 50-солагии Тоҷикистони шаҳри Душанбе ва Гаддоев Амир Ҳамза соли таваллудаш 1995 истиқоматкунандаи деҳаи Тезгари ноҳияи Рудакӣ мебошанд. аз боздоштгардагон дар маҷмӯъ 58028 адад маводҳои гуногуни таркандаву гӯшхарош дарёфту мусодира карда шуд. ҳоло нисбати далели мазкур мутобиқи моддаи 199 илова 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишот идома дорад. вазорати корҳои дохилӣ бо зикри далели мазкур аз тоҷирону соҳибкорон эҳтиромона хоҳиш менамояд ки талаботи ҳатмии қонунҳои амалкунандаро ҷиҳати пешгирии воридоту фурӯши маводҳои пиротехникӣ риоя намоянд. илова бар ин аз тамоми падару модарон эҳтиромона хоҳиш карда мешавад то фарзандони худро зери назорати қатъӣ қарор дода нагузоранд бо истифода аз чунин маводҳои пиротехникии таркандаи гӯшхарош фазои осоиштаи сокинону меҳмонони пойтахти азизамон шаҳри Душанберо дар рӯзҳои иду ҷашн халалдор насозанд. шуъбаи мубориза ба зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд низ аз мусодираи беш аз 500 000 маводҳои тарфгарӣ хабар медиҳад.
кӯшиши ба муомилот баровардани ин миқдор моддаҳои тарканда аз ҷониби кормандони милитсия пешгирӣ гардида, нафаре ки мехост бо инро маблағ ба даст орад боздошт гардид. Акбар Шарифӣ аз раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд гузориш таҳия намудааст. яке аз амалҳое ки бо таъсири худ оромии ҷомеаро халалдор месозад, ин дар муомилот қарор доштани маҳсулотҳои гуногуни пиротехникӣ аст ки тибқи муқаррароти қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ҳама гуна кирдори алоқаманд ба он ғайриқонунӣ мебошад. дар доираи чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ, кормандони шуъбаи минтақавии раёсати мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ҳамин гуна кирдори ғайриқонунии шаҳрванд Қаҳоров Неъмат Абдуқайюмович соли таваллудаш 1992 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро ошкор ва аз ном бурда зиёда аз 5 миллион маводи тарфгарӣ, аниқтараш 528 000 намуди ғилофаки садодиҳандаи трения ба истилоҳ хлопушка мусодира карданд. пӯшида нест ки маводи мазкур ҳамчун халалдорсозандаи оромию тартибот, манбаи оташангезӣ, эҳтимолияти бардоштани ҷароҳати ҷисмонӣ, дар умум зиёновар маҳсуб меёбад. боздоштуда ин миқдор маводи тарфгариро тариқи хочоқ бо мақсади минбаъд интиқол додан ба шаҳри Душанбе вориди вилояти Суғд гардонидааст. хушбахтона ҳадафи нопок ки метавонист дар баробари халалдор кардани осудагии аҳолӣ оқибатҳои нохуши оташангезӣ ё ҷароҳатбардорӣ дошта бошад, аз тарафи кормандони шуъбаи минтақавӣ раёсати мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар ҳудуди маҳаллаи пахтакори шаҳри Хуҷанд ошкору пешгирӣ карда шуд. дар кирдори сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Неъмат Қаҳоров аломатҳои таркиби ҷиноятӣ дар моддаи 199 иловаи 1 кодекси ҷиноятӣ пешбинишуда ҷой дорад. ба ин монанд дар шаҳри Кулоби вилояти Хатлон низ кормандони милитсия муомилоти ғайриқонунии моддаҳои тарфгариро ошкор намуданд. паҳн гардидани маводҳои пиротехникӣ ва истифодаи он аз ҷониби ҷавонон ва наврасон метавонад ҳар лаҳза ба оқибатҳои нохуш оварда расонад. гузориши навбатӣ дар ин хусус. طبق قانونگذاری جمهوری تاجیکستان واردات، خرید و فروش و استفاده موادهای طرفگری منع گردیده باشد هم متاسفانه در عرفه سال نو میلادی معاملات غیرقانونی آن به مشاهده میرسد که این باعث نگرانی است. با وجود منع گردیدن واردات، نگهداری و فروش غیرقانونی موادهای طرفگری در قلمرو مملکت باز هم نفران پیدا میگردند که برخلاف قانون‌های عملکننده کشور رفتار نموده به خاطر به دست آوردن درآمد مفت دست به قانون شکنی میزنند. سنه 17 دکبر سال 2023 در نتیجه گذراندن چاره‌بینی‌های اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان شعبه‌چه گفتگوهای جنایتی شعبه وزارت کارهای داخلی در شهر کلوب، شهروند چالف نور محمد دولتویچ سال تولدش 2004 استقامت کننده محله دوستی شهر کلوب برای به معاملات برآوردن موادهای پیروتکنیکی دستگیر گردید. هنگام از نظرگذرانی از نامورده 1180 عدد قوطی موادهای پیروتکنیکی نمود ترنیا که در عموم 58240 دانه را تشکیل می‌دهد دریافت و مصادره کرده شد. گمانبر شده موادهای ضررآور را از شهر دوشنبه دسترس نموده می‌خواست در شهر کلوب به فروش برآورده از این حساب فایده به دست آورد. اینچنین از جانب کارمندان شعبه خدمات پاسبانی پیراهداری میلیسیای شعبه وزارت کارهای داخلی در شهر کلوب، شهروند نبات‌زاده حسین سال تولدش 1999 ساکن شهر کلوب محله سنگک سفرов دستگیر گردید که ضمن از نظرگذرانی از نامبرده 50 عدد قوطی موادهای طرفگری نمودی ترنیا که 3000 دانه را تشکیل می‌دهد مصادره کرده شد. عین حال آید این قضیه در شعبه‌چه تفتیشاتی شعبه وزارت کارهای داخلی در شهر کلوب نسبت این نفران طبق طلبات ماده 199 علاوه 1 کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز گردیده تفتیشات ادامه دارد. муқовимати милитсия имкон медиҳад ки саломатии аҳолӣ аз гирифторӣ ба нашъамандӣ ҳифз карда шавад. дар натиҷаи коркардҳои оперативии кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бустон як нафар нашъаҷалуби касбиро боздошт ва аз он наздик ба 1,5 килограмм воситаи нашъадор мусодира намуданд. ҳамкоронамон аз раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар ин хусус гузориш омода намуданд. кормандони оперативии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бустон бо доир намудани маҷмӯи чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ
чеҳраи боз як нашаҷалоберо ошкор сохта аз оқибати зараровари воситаи нашадор ҷомеаро ҳифз намуданд. Шаҳрванд Сафаров Мирзоалӣ Саидаҳмадович соли таваллудаш 1975 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Туғараки ноҳияи Восек ки қаблан бо моддаи 110 кодекси ҷиноятӣ қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ суд шудааст, ислоҳнашавандагиашро ин навбат дар самти муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадор нишон дода такроран сарнавишти худро ба олами ҷиноятӣ пайваст. дар ҷараёни коркардҳои оперативӣ милитсияи шаҳри Бустон дар ҳудуди шаҳри Душанбе аз ном бурда 1 килои 320 грамм воситаи нашадори намуди ҳашиш мусодира ва ба ҳаракатҳои ҷиноятиаш нуқта гузошт. пул гуфтем барои кайфу барои пул гуфта ҳамин корро кардем, ба ҳамин кор даштем. муроҷиат мекунем ба ҷониро ки ба ҳамин кор даст назананд. оқибаташ мисол мегирем зарарай оқибаташ ҳамин озодӣ маҳрум аст. мусодираи 1 килои 320 грамм мухаддароти намуди ҳашиш ва оғози парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 200 кодекси ҷиноятӣ натиҷаи коркарди ахбороти оперативӣ аст ки милитсия давоми моҳҳои ноябр ва декабр бо роҳандозии чорабинҳои марҳилавии оперативӣ ба даст овард. дастоварди оперативӣ натиҷаи корбарӣ бо як нафар нашаманд аст ки ахиран сарчашмаи таъминкунандаи воситаи нашадор шаҳрванд Мирзоалӣ Сафаров тавассути ӯ муайян шуд. дидаву дониста даст задан ба нашаҷалобии гумонбаршуда Мирзоалӣ Сафаровро ки ба тозагӣ аз муҳити озод баҳравар гашта буд, боз ба маконе раҳнамоӣ мекунад ки барои ислоҳ шудан аз каҷрафторӣ пешбинӣ шудааст. дар ин қисмати барнома вобаста ба садамаҳои нохуши нақлиётӣ барои шумо маълумот хоҳем дод. на дар ҳама ҳолат садамаҳо беҷароҳат бардорию ҳалокати инсонҳо ё безарарҳои моддию маънавӣ меанҷоманд. ҳамкоронамон оиди якчанд садама ки боиси марги одамон гардидааст гузориш таҳия намуданд. пушти ҳар як ҳодисаи роҳнақлиётӣ ҳаёти инсон дар хатар аст. таҷрибаи ҳаётӣ нишон медиҳад ки рух додани садамаҳои роҳнақлиётӣ оқибати қоидастезӣ, худбоварӣ ва беинтизомии ронанда ҳангоми идораи воситаи нақлиёт мебошад. масалан санаи 12 декабр тахминан соатҳои 1:15 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Mercedes Benz аломати қайди давлатиаш TG 6663 SB01 Сотиболдиев Али Ҷураевич соли таваллудаш 1960 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Раҳмонови ноҳияи Турсунзода ҳангоми ҳаракат аз самти шаҳри Хуҷанд ба самти шаҳри Истаравшан дар километри 246-уми шоҳрои Душанбе Хуҷанд Чаноқ ҳудуди ҷамоати деҳоти Яхтани ноҳияи Деваштич аз сабаби наандешидани чораҳои бехатарӣ вобаста ба номусоидии боду ҳаво аз ӯҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба автомашинаи боркаши тамғаи Мерседес Атекои аз самти муқобил омада истода таҳти идораи ронанда Абдумалик Зиёев истиқоматкунандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бархӯрда чапа мешавад. дар натиҷа ронандаи сабукрав Али Сотиболдиев ва мусофири нақлиёти мазкур марди 62 сола истиқоматкунандаи ноҳияи Турсунзода ҷароҳатҳои гуногуни барои ҳаёту саломатӣ хавфнок бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасанд. ҳодисаи дигари роҳнақлиётӣ ки оқибати қоидастезии ронанда дар он намудор аст, пахши пиёдагар мебошад ки бозрасии давлатии автомобилӣ ба қайд гирифт. санаи 14 декабр тахминан соатҳои 6:30 ронандаи автомашинаи мусофиркаши тамғаи Mercedes Sprinter рақами қайди давлатиаш TG 3900TT06 Баротов Хуршедҷон Толибович соли таваллудаш 1988 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Дадабои Холматови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳангоми ҳаракат дар роҳи нақлиётгарди маҳаллаи сартуқаи ҷамоати деҳоти Ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба қисмати рости тарафи нақлиёт пиёдагарди 57-сола Аюбҷон Раҷабов сокини шаҳри Хуҷандро пахш менамояд. пиёдагард бо бардоштани ҷароҳати ҷисмонӣ баъди ба беморхона дастрас кардан ба ҳалокат мерасад. наандештани чораҳои бехатарӣ ва беаҳамиятӣ нисбати қоидаҳои ҳаракати роҳ ҳолати ба садама мусоидаткунанда мебошад. нақлиёти мусофиркаш дар хатсайри рақами 129 ҷамъияти саҳомии кушодаи сорбони шаҳри Хуҷанд ба фаъолияти мусофиркашонӣ вобаста карда шудааст. мутаассифона бо вуҷуди он ки аз боздошти нафарони сеҳргару ҷодугар пайваста филм ва гузоришҳо таҳия карда пешниҳоди сокинон намоем, ҳам боз аз содагиву зудбоварии шаҳрвандон ин нафарони мардумфиреб истифода бурда бозори худро гарм мекунанд. кирдорҳои мардумфиребонаи боз як нафар сеҳргар ки гӯё бо ҳар гуна ашёҳои карахт ниёзи мизоҷонашро бароварда мекунад ошкор гардид.
новобаста аз рейду амалиётҳои санҷишӣ ва боздошту ба ҷавобгарӣ ҷалб намудани афроди сеҳргару ҷодугар мутаассифона ҳанӯз ҳам ҳастанд бархе нафароне ки бо мақсади ба даст овардани маблағ ба ин амали нанговар даст мезананд. кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе дар натиҷаи баргузории як қатор чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ шаҳрванд Одинаев Шаҳром соли таваллудаш 1979 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе кӯчаи Нусратулло Махсумро барои машғул шудан ба сеҳру ҷоду ва фолбинӣ дастгир намуданд. мутаассифона маҳз кӯтоҳандешиву сабукфикрии баъзе аз шаҳрвандон ва муроҷиату аз чунин афрод кӯмак хостан сабаби аз байн нарафтани чунин афрод ва гарм нигоҳ доштани бозори сеҳргарону ҷодугарон гардидааст. зимни пешбурди корҳои санҷишӣ муайян карда шуд ки номурда муддатест дар манзили истиқоматии худ ба сеҳру ҷоду ва фолбинӣ машғул буда аз муроҷиаткунандагону шаҳрвандон бо ин роҳ маблағ ба даст меовардааст. ман маълумоти динӣ надорам, ҳамин корҳоро мекунам барое ки камтар сум я камтар чӣ пайдо кунам. баъд мерам кам менӯшам чизои спиртноӣ, ҳамин чиза қартабинира як рӯз ёд гирифтам дар Россия. чизои мусулмонира ҳами 6 моҳ хондам, дига ҳичи нахондам, дига намедонам ҳичи. ин чизои одамо мераванд мебинам фол пол, ин ҳамаш дурӯғ фреба, дига наринишка тамом. зимни санҷиш ва кофтуков аз манзили истиқоматии ӯ як қатор предметҳои барои сеҳргарию фолбинӣ истифодашаванда дарёфту мусодира карда шуданд. айни замон нисбати Одинаев Шаҳром тибқи талаботи моддаи 482 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон барои машғул шудан ба сеҳру ҷоду ва фолбинӣ протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда ҷаримабандӣ карда шуд. ин буд шарҳи ин ҳама хабару гузоришҳое ки дастраси мо гардид ва онҳоро манзуратон намудем. умед мекунем ки бо ҳамкорию робитаи шумо бо мақомоти милитсия метавонем дар якҷоягӣ ба ободию пешрафти давлату миллат ва пешгирии ҷиноятҳо пирӯз гардем. то дидори дигар хонободу хушрӯз бимонед. хайр.